салом алайкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи як шумо ба хайр ва шодӣ бошад. дӯстони азиз, бисёриё савол дода буданд ки дарвозаро рисунка баровардан мешавад ё не. Я дари квартираро рисунка бароварда будем, сети сиёҳу сафед қатӣ. ҳозир ина бародаро дарвозаро рисунка мебарорем. рӯз каб краскаи канаба тоза кем, баъдан краскаи сафед задем, полнин уголокҳоро сиёҳ задем. Нав ба ёдам зад барои наворкунӣ комментҳои баъзета нав хондам, ба ҳамин хотир хостам як наворш кунам. ина бародаро инаи профилҳо рост задагӣ нестанд. мо размерҳоро ай профилҳо нагирифтем, размерҳоро ай углҳо гирифтем. айҳо инаи уголникҳои чоркунҷааш можид рост бошад. 1-2 сантиметр фарқ дора, разница дора ва боли менитарай углош. ина паласаҳоро партофтем. Паласамон 7 сантиметрай паҳмиш, диаметр кушодӣ байни паласаҳо 45 сантиметрай. 7 ва 45. скотчҳоро задем, полни тайёр кардем. худо хоҳад сиёҳша мезанам, бо навор мекунам, пешкаши шумо мегардонам. дастгирро фаромӯш намекунем бародаро, ҳамон лайкҳоро мемонем ва дар канал обуна мешем. ва касони дигар хе ремонтҳо маъқуле, метавонед дар WhatsApp бинависонед. нашоти нарх наво суҳбат мекунем, ремонтам мекунем. ина бародаро полни рисункаро задем, тамом кардем. нигоҳ кунед чӣ хел дарвоза ба зеб омад. ҷо оҳан дошт, оҳаноша гирифта будем, то қаму рамкои калонша мондем. хеле вақтша сварка кардагиан тари рости уголок қати фасон сварка кардаги нестанд. ба ҳар ҳол ай аввалинашда хеле беҳтар шид. паласаҳо 7 сантиметрай, байни паласаҳомон 45 сантиметрай. дар ҳамин дарвоза дута краскаи 3 литра рафтагиай, дута 1 литраи сиёҳ рафтагиай. касони дар ҳамин хел ремонтҳо маъқуле, метавонед дар WhatsApp бинависонед. нашоти нарх наво суҳбат мекунем ва ҳам хел краска ҳам мезанем даротона. ва дастгирро фаромӯш намекунем бародаро, ҳамон лайкҳоро мемонем ва касоне ки дар канал меҳмонед обуна мешем. видеоа дар имо WhatsApp падлиса кунем, беҳтарин мешавад ва худованд нигаҳбонтон бошад то навораи ояндаро.